Чӣ гуна инсон аз ҷониби ҷинҳо бемор мешаванд ва чӣ гуна аз ҷин тезтар озод шавем? Бале, қавли аксари уламо ин аст, ки ҷин ба бадани инсон медарояд, барои он ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам «اخرج عدو الله» гуфтанд, баро, душмани Аллоҳ гуфтанд. Вақте ки баро ки гуфтанд, ин далолат мекунад, ки ӯ даромадааст. Бинобар ин уламо раҳматуллоҳи алайҳим дар китобҳо гуфтанд, ки кадом ҷинне ки ба бадани инсон ки ворид шуд, даромад, ӯ кофир мешавад. То кофир ки нашуд, ӯ намедарояд. Ҳатто масалан баъзеҳо мепурсанд, ки ҷинаш мусулмон буд ё кофир? Яъне ба ин маъно, ки аслаш чӣ буд? Пеш аз даромадан мусулмон буд, вале ки вақте ки ба бадани одам даромад, аллакай кофир мешавад. Ва чӣ хеле ки масалан як инсон ба назди сеҳргар ки рафт, кофир мешавад, агарчи мусулмон буд, инам монанди ҳамин аст, чунки то амалҳои куфрӣ иҷро накунад, ба бадани инсон намедарояд. Аслан ба бадани инсон даромадан ба ҷинҳо ҳукмаш ҳаром аст, ин амал ҷоиз нест. Ҷинҳо яъне ғолибан дар ҳоҷатхона ё дар ҳолати тарс ё дар ҳолати хурсандии сахт ё ғафлат, ки масалан инсон агар дар ғафлат бошад ё маст бошад, маводи мухаддир ё маводҳои спиртӣ нӯшида бошад, дар ин ҳолатҳо эҳтимоли даромаданаш ҳаст.